Алайкум домлаи азиз, оби шаҳват чанд хел мешавад? Бо кадоми он ҳаромат мекунад ва кадоми он бенамоз мекунад? Илтимос, бо саволи ман хуб ҷавоб диҳед. Албатта обҳо манӣ мешаванд, мадӣ мешаванд, мазӣ мешаванд. Ба баромадани оби манӣ, ки ин дар ҳолати мисол шаҳват аст, ки вақте мисол мард бо зани худ хонадорӣ мекунад, ҳамон оби манӣ хориҷ мешавад, ки баъди хориҷ шудани ӯ ғусл воҷиб мешавад. Агар ҳамин оби манӣ аз ҳисоби аз як баландӣ мега ба поён, мисол вақте одам меафтад ё ин ки як бори вазбина дар пушт бор кунад, гоҳ ҳамин оби маниам хориҷ мешавад. Ба сабаби ин мегӯяд ғусл воҷиб намешавад. Фақат ғусл ба баромадани оби манӣ дар ҳолати шаҳват баромада бошад, ин сурата ғусл воҷиб мешавад. Лекин маддиву мазиш бисёртар баъди пешоб кардан мисол берун мешавад, ки инҳо чи аст? Инҳо шиканандаи таҳорат ҳастанд. Агар дар ҳолати мисол таҳорат доштиву ҳамин маззиву маддӣ баромад, ин суратам таҳорати туро мешиканад. Ва инҳо чи ҳастанд? Ҳамаш бенамоз ҳастанд. Ҳамаш дар бадани шумо ки агар афтид, бадани шуморо бенамоз мекунанд. Бояд ки шумо онҳоро шуста тоза кунед. Ассалому алайкум домлои ширин сухан. Оё одами девонаро дар қиёмат пурсиш мекунанд ё на? На, пурсиш намекунанд. Одаме ки агар умран тамоман аз модарзод то ба охири ҳаёт девона бошад, инҳоро дар рӯзи қиёмат, инҳо мукаллаф нестанд. Аз ин хотир инҳоро дар рӯзи қиёмат ҳеҷ саволу ҷавобе намекунанд. Ассалому алайкум домлои азиз. Дар масҷиде ки намози ҷумъа хонда намешавад, намози идро хондан мумкин аст? Масҷиди мо панҷ вақта аст ва дар он ҷо намози идро на, ҷоиз намешавад. Дар намози ҷумъа фақат намози ид бихонед. Дар намозҳои панҷ вақта, намозҳои ҷумъаву мисол намозҳои ида фақат мешавад ки ба қарори муфтиёт, агар шумо мисол дастур дошта бошед, иҷозатнома дошта бошед, метавонед ки бихонед. Ин тари аз пеши худ хонда наметавонед. Ассалому алайкум домлои муҳтарам ҳоҷи Мирзо. Аз шумо хоҳиш мекунам ки ба саволи ман ҷавоб диҳед. Мо ҳар рӯз шоҳиди он мешавем, ки дар мошинаҳои сабукрав кассетаҳои амри маъруф ва тиловатҳои ояти каломи раббониро гӯш мекунанд. Ва оё мо аксарияти мардум ки аз саҷдаи тиловат бихабарем, масалан дар сураи Иқра ҷои саҷдаи тиловат дорад, мо чӣ кор кунем? Аз шумо хоҳиш, аз шумо ҳоҷи муҳтарам хоҳиш мекунам ки дар ҳамин масъала рӯшанӣ андозед. Яъне саҷдаи тиловат дар асл мисол мардуми мо шумо дарак надорад, дар 14 ҷои Қуръон саҷдаи тиловат аст. Яъне вақте ки ҳамин 14 ҷои Қуръон саҷдаи тиловат дорад, вақте ҳамин оятҳо тиловат мешаванд, бояд ки мо чӣ кор кунем? Баъди шунидани ҳамин ояти саҷдаи тиловат, яъне ояти бигем ҳамон саҷда, бояд ки ду саҷдаро анҷом диҳем. Аз ин хотир дар мошинҳо вақте ки кассетаҳоро ки гӯш мекунед, масалан сураи Иқрада ояти саҷда аст, ба шунидани кассета саҷда воҷиб намешавад. Фаҳмидин? Ба шунидани аз кассета агар ояти саҷда хонда шавад, ин да воҷиб намешавад. Фақат дар ҳолате ки аз одами ҳамин бигем зинда дар пеш шуд ё дар дохили намоз бошад, ояти саҷдаро хонд, барои одами хориҷи намозам воҷиб мешавад. Саволҳоро мухтасаран ҷавоб мегӯем, барое ки савол хеле зиёд аст, чӣ дар хона ва чӣ дар пеши мо. Ассалому алайкум домлои азиз. Модари ман синаш ба 45 расидааст, аммо намоз намехонад. Ман модарамро мегӯям ки намоз хон, ӯ мегӯяд ки сураҳоро аз ёд карда наметавонам. Агар рафтаро дар назди дафтарро дар ҷои намоз монаду аз рӯи дафтар хонад, намозаш дуруст аст ё на? Ва агар соф нахонад, намози хондаи худи ман ки писари ӯ ҳастам дар назди Худованд қабул ва дар номаи аъмолам навишта мешавад ё не? Илтимос домлаи азиз, ҷавоби дурусте диҳед. Яъне намози шахсе ки модараш падараш намоз намехонад, фарзанди намозхона намозаш албатта дар номаи аъмолаш савобаш нависонда мешавад ва ҳамчун намозхон дар пеши Худованд маҳшар, яъне маҳшур мегардад. Яъне ин намоз хондани мо ва шумо ба намоз хондани падару модар ҳеҷ дахолате надорад. Аз ин хотир вақте ки дафтара агар бигзорада дар пеш аз болои ӯ намоз хонда битонад, инам ҷоиз аст. Яъне ҷоиз аст ки дар пеш дафтар мондаву намоз хонад аз ӯе ки намоз намехонад. Ин албатта савобаш зиёдтар аст. Ассалому алайкум. Ҳоҷи Мирзо, рӯзе мешавад ки ман аз кор дер меоям. То намози шом наздик шуд, оби гарм нест. То об гарм мекунам, вақти намоз мегзарад. Бо оби хунук дуруст аст? Баъзе рӯз мешавад, албатта дуруст аст. Ба оби хунук ҳам шумо таҳорат карда метавонед, лекин дар ҳолати оби хунука истифодаш дуруст намешавад, ки агар шумо мариз шавед. Аз ҳисоби оби хунук агар дар вуҷуди шумо залалу нуқсон пайдо шавад, ин сурат оби хунука тарк кунену таяммум карда намоз бихонед. Агар шароити оби гарм қатъи мисол ягон залал дар вуҷуди шумо пайдо нашавад, баъд ба оби гарм чӣ кор мекунед? Таҳорат мекунед, намоз хондан мегиред. Ассалому алайкум, домлои ширинсухан. Бо ҳамин саволи ман ҷавоб гардонед. Мегӯянд, ки дар хона сурат гирифтан убол аст. Рост аст ё дурӯғ? Даҳҳо бор мо таъкид кардем, ки сурат гирифтан агар беузр бошад, яъне на барои мисол паспорту, на барои шаҳодатномаву, на як мисол қасди сафару дигари дигар, инҳо ҳолатҳои зарурат ҳастанд. Агар дар ин ҳолатҳо шумо сурат бигирем, боке надорад. Лекин инш рафиқ май, инш мисол талаба май гуфта қатъи ино сурат мегирем, инш дар назди Худованд шумо гунаҳгор мешед. Зеро ки як худаш як исроф аст, ҳеҷ маъне ҳам надорад. На дар хона сурат бигиред, на дар беруни хона сурат бигиред, на дар хонаҳотон суратҳоро кашол кунед. Имрӯз хонаи ҳамин кадом мусалмоне ки медрои ҳозир, албатта сурат ҳаст. Тамоми намуди сурат чӣ дар ҳамомҳои мову шумо, чӣ дар парраҳои деволи мову шумо кашол ҳастанд. Имрӯз ира иктифо накарданд бо баъзе мисол ҷавонҳое ки аллакай соҳиби давлат шиданд, рафта мисол дар шаҳрҳои бо аз кулоби мову шумо берун дар қолинҳо ҳамун суратҳоро мисол мезананд, гирифта меоранд. Ин чӣ маъне дорад охир? Ҳеҷ маъне надорад. Саволи охирона мехонем. Ассалому алайкум, домлои ширинсухан. Худованд илми шуморо аз инам дида зиёдар гардонад. Ман якчанд савол дорам, илтимос ба пуррагӣ ҷавоб гӯед. Даюс чист ва кадом намуд одамҳоро даюс гуфтан мумкин аст? Вақте ки одам аз дунё мегзарад, табақ мегардонанд. Ин кор дар ислом аст ё на? Зеро аксари одамони мурдаро дар ҳамин вақт мегӯянд, ки пул биёр, модарат, падарат ё бародаратро обрӯ кунӣ. Яъне даюса мо ба шумо хабар додем. Даюс ки ҳаст? Касе ки ғайрат дар хонаи худаш надорад. Яъне вақте ки суханаш дар занаш намегзарад, дар духтараш намегзарад, ина даюс мегӯянд дар ислом. Лекин одаме ки мисол табақ мегардонем, мисол давра мекунем, дар асл мисол инҳо на дар оятанд, на дар аҳодисҳои пайғамбар аст, ки мо шумо давра мекунем барои мурдаҳо. Лекин барои мурдаҳо фақат дар масъалаҳо ҳамин зикр мешавад, ки ҳар як намозе ки аз ҳамун инсон дар ҳолате ки яъне дигар қудрати хонданаш надошт, аз ӯ агар фавт шида бошад, миқдори 2 кило гандум барои ҳар як намозаш ҷидо мекунем, як одами мустаҳиқа метем. Худованд ба сабаби ҳамун 2 кило гандуми додагӣ ҳамон намоза аз банда мебахшад. Лекин дар ҳолати он банда қазо карда бошад, ки дигар дар ҳолати худаш нест, яъне дигар ҳуш надорад, ҷонаш ҳаст, лекин тамоман дар ихтиёри худаш нест. Ин ҳолатда чӣ кор карда метавонем? Ин ҳолатда метавонем, ки дар ҳар як намоз, мумкин 5 намоз, мумкин 10 намоз, агар ҳамун одам дар ҳолати беҳушӣ бошад, ҷамъ мекунем, ҳар як намоз шад 2 кило гандум дар даст як одами мустаҳиқ метем, халос. Ине ки мисол бахшидам қабул кардӣ, бахшидем қабул кардӣ, хайнам мегемш, ҳеҷ маъне надорад. Ҳатто мисол мегем як одаме ки дар умраш намоз нахондааст, мегем баъзеро қазо кардааст ва баъзеро адо кардааст. Дар асл мо дурӯғ гуфтесем, вай адо накардааст. Акнун ки нидои пурсадои ирҷиӣ ило раббики розията марзия ба гӯши ин бечора расидааст, ба сабаби мавт аз адои он оҷиз омадааст. Аз ин хотир ино аз ислом нестанд. Касе ки агар дар ҳаққи падару модараш мехоҳад ки мисол фидияи савму салот диҳад, ин аст ки агар ҳам падараш дар ҳолатҳои беморие ки дар ихтиёри худаш набуд намоза тарк карда бошад, ана ин ҳолата мо ҳисоб мекунем, 2 кило гандум сари ҳар як намозиш медиҳем, иншоаллоҳ Худованд он намозҳоро мебахшад. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Аз шумо аввал бахшиш ва баъдан пурсиш. Ман 5 сол шуд ки нашъа мекашам, лекин 5 вақта намозро мехонам. Оё раво ҳаст ё на? Бо ҳаминро мефаҳмондем. Албатта мисол вақте ки инсоне ки намоз мехонад боз наша мекашад, намоз мехонад арақ менӯшад, намоз мехонад зино мекунад, ин маънои чиро дорад? Ин маънои масхара кардан бо дини худост, масхара кардан аст. Аз ин хотир инҳо дар назди худо ин намозу ин ибодаташ ҳеҷ қадр қимат надорад. Инҳо дар назди худо қабулам намешавад. Намозе касари сидқу сафо нест, агар дар каъба бигзорӣ раво нест. Ҳамин намозе ки агар ай сидқ набошад, намозе ки аз покизагиву аз таҳти дил набошад, агар шоир мегӯяд дар каъба ки бихонаш, худо қабулш намекунад. Аз ин хотир касе ки намоз мехонад, касе ки роҳи ислома барои худаш ихтиёр кардааст, бо тамоми он чизе ки аз ин гар ту мехоҳӣ мусалмон зистан, низ мумкин ҷуз ба Қуръон зистан. Агар мефорад ҳамин унвони мусалмониро, чӣ дар дунё тура мусалмон бигӯянд, чӣ дар охират, чикор кун? Аз ҳамин қонуни Қуръон берун нашав. Қуръон нашарам ҳаром гуфтааст, арақам ҳаром гуфтааст, зинорам ҳаром гуфтааст. Аз ин хотир вақте ту дар ҳароми худо медроӣ, боз ибодат мекунӣ, ин ҳеҷ маъне надорад. Ду савол бисёр баҳсталабанд. Иншоаллоҳ инҳоро дар боби тақдир як бародар савол кардааст. Инҷа 2 кас савол додан дар боби тақдир. Иншоаллоҳ хай баъдан ин саволҳоро мехонем ва боби тақдирро бо шумо баҳс мекунем. Саволи охиронро мехонем. Ассалому алайкум бобои домло, савол: барои чӣ қуръонҳо аз якдигар аз ташдид, зер, забар фарқ мекунанд? Ман қуръонро мехонам, дар якташ ман яшаъу ва дар дигараш ман яшаъу, ман яшаъу ва ман яшаъу навиштааст. Оё кадом инҳо дурустанд? Қуръонҳо ғалат нестанд, қуръонҳо дурустанд, лекин фаҳмиши ҳамин бародар худаш ғалат аст. Ҳамин бародаре ки мисол мегӯяд дар якташ ман яшаъу, дар якта дигараш ман яшаъу омадааст. Дар асл барои қуръона хондан бояд таҷвид хондан дар кор. Агар кадоми шумо таҷвид намехонед, яъне таҷвид ягона китобе ҳаст ки шуморо роҳи дурусти қуръона нишон медиҳад. Ҳамин ман яшаъу, ҳамин ҷа ҳамин нун барои чӣ ман яшаъу мешавад? Барои 4 ҳарфе аст: ёву миму нуну вов. Баъди нуни сокин агар ҳаминҳо омаданд, ҳар оина нун партофта мешавад ва дар ин ҳарфҳо дохил карда мешавад. Яъне ман яшаъу, дурусташ ман яшаъу мешавад. Агар ту таҷвид мехондӣ, ин савол албатта аз мо намекардӣ. Барои ҳамин қуръон инаш аз инаш фарқ дорад. Ҳамин суханҳоро партоем. Ҳамин дар мардуми кулоби мо шумост ки на ин китоб ин хел мегӯяд, ин китоб ин хел мегӯяд. На, китобҳо ҳама дуруст, ҳама саҳеҳ, магар мардум худаш ғалат ҳастанд, мардум худаш намефаҳманд. Бобои ҳоҷӣ, илтимос як ҷумъаро дар бораи чӣ гунагӣ азоби гур ва пули сирот ва суолҳои мункару накир нақл мекардед. Мумкин тасаллои дили ман зиёдтар ва хубтар мешуд. Мо дар ин бобо суҳбат доштем. Мегӯянд ки ҳазрати имом Маскараҷон писари ҳазрати Алӣ аст. Оё ин дуруст аст ё на? Барои мо шумо будани ҳамин ҳазрати аскарӣ аст, маскарӣ аст, ҳаминҳоро фаҳмидан ҳеҷ ҳоҷат нест. Бачаи Алӣ аст ё бачаи ҳазрати Усмон аст, чӣ лозим мо шумо? Агарчанде ки ира маскариҷон намегӯянд, аскариҷон мегӯянд. Ино марқадшон дар инҷа нест. На инуш, на мисол ҳазрати султонуш, ино дар ҷанги ҳазрати Алӣ кушта шудагианд. Вақте бо Муовия ҷанг мекунанд, ҳамин ҳазрати султон Вайси Қаранӣ дар ҳамун ҷанг кушта мешавад аз пушти ҳазрати Алӣ. Ино марқадошон нест, бо ҳадисҳои саҳиҳ аст. Барои ҳамин ира аскариҷон мегӯянд ки набераҳои ҳазрати Алӣ ҳаст. Лекин донистанаш ба мо шумо ҳеҷ шарте надорад. Бороне ки рӯзи қиёмат меборад, мегӯянд ки мисли нутфа бар ин аст. Ин нутфа чист ва борон чӣ гуна мерезад? Мо инҳоро суҳбат карда будем ки ин яке аз нишонаҳои қиёмат аст ки тамоми мардум вақте ки аз дунё мегзаранд, яъне дунё ки вақте тамом мешавад, худованд аз осмон 40 рӯз Оби манӣ меборад. Ҳамин оби манӣ, нутфае ки аз мард ҷудо мешавад, ҳамин худованд мисли бориш мерезад, ки ҳаминҳо дар тамоми устухону ҷасаде ки дар замин ҳаст таъсир мекунад ва аз ҳамин намо ёфта чикор мекунанд? Месабзанд ва назди Худо ҳозир мешаванд. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи раббил оламин. Парвардигоро, савоб ва аҷрҳои ин мавъизаро дар номаи аъмоли ин ҷамъияти мо, Худоё, китобат бифармоӣ ва ин бародарҳое ки моро савол кард.